намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад. ҳама падарои рӯи олам орзуи онро доранд, ки фарзандонашон номбардори падару модар, номбардори диёрамон, номбардори ватани азизамон Тоҷикистон бошад. ин орзуи ҳама тоҷикистонён аст. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. имрӯза навори мо дар бораи насли наврас, дар бораи хурдтарин варзишгари ноҳияи айнӣ, маркази ноҳияи айнии варзи Манор, Абдуллои Варзӣ. Абдуллои Варзӣ ба ин хурдии худ нигоҳ накарда дар мусобиқаи куштини озод дар вилояти Суғ ҷои дуюмро ишғол кардааст. мо дуо мекунем, дасти дуо мебардорем ки ин дафъа ҷои якумро ва берун аз Тоҷикистон парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ. Абдуллои Варзӣ ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. мо бояд дастгири насли наврас бошем, бояд мо мотиватсия диҳем, дастгирӣ кунем, дуо кунем, маблағгузорӣ кунем, дастгирӣ кунем ки ҳамин насли наврас ояндаи мо ҳастанд, ояндаи Тоҷикистони азиз ҳастанд. мо ба Абдуллои Варзӣ пешрави кор ба пеш фақат мо худохоҳ дуо мекунем ки мисли Лоиқ Раҷабов, мисли Нурулло Алиев номбардори Тоҷикистон, парчамбардори Тоҷикистон бошед. Абдуллои Варзӣ фарзанди Акои Бахтовар. Акои Бахтовар яке аз шахсиятҳои беҳтарин ҳастанд. аз дарахти нағз мегӯянд меваи нағз. худохоҳ мо ҳама тоҷикистониён дастгири Абдуллои Варзӣ худохоҳ ҳастем. канали фикри шумо падилиста кунед, ҳамин навор лайк, просмотраш хуб шавад, ки Абдуллои Варзӣ тамошо карда роҳат кунад. бародари азиз, Тоҷикистон ба пеш, мо бояд дастгири насли наврас бошем. худованд кунад ки ҳама тоҷикистониён муваффақ бошанд, Тоҷикистон ободу зебо бошад мисли ҳозира. ҳамеша тансиҳату хонобод бошем. бародари азиз, ҳамин наворро падилиста кунед. мо дар шаҳри Екатеринбург камеам бошад дар хизмати шумо ҳастем. регистрация дар кор, ҷои кор дар кор, худохоҳ хизмат мекунем. қатъен дошта бошед, хлеб завод дорем. бародари азиз, ҳамин наворро падилиста кунед.